дар шабакаи Instagram тӯли чанд рӯз аст наворе паҳн шудааст. дар навор як марди ришакӣ нисбати Қурбонова Фотима фикрашро мегӯяд. агар ба шарҳҳои зери он навор niгарем, бисёри истифодабарандагон аз тарзи гуфтори ин мард норизо ҳастанд. ҳозир наворро худатон бинед ва фикрҳоятонро нависед. Кашу ушки қыңғыз намхели дастаят ё ганда пайдестай комзай нам гушот кашта мёрем калта да халадек мебандем таё таме фами. салом ва даруд дӯстон. ба таваҷҷӯҳи шумо дорои ҳафтгиёҳ ки бо хости худованд ба бисёри дардҳо шифои комил мебахшад. ин доруҳоро устод Муҳаммадрасули Иброҳимзода месозад ки дар бораи устод ва ихлосмандои зиёди вай ба наздикӣ дар канал як видеои пурра ба шумо пешниҳод мекунем. бо табобатҳои устод беш аз 50 нафар аз бемории саратон шифо ёфтаанд. барои фармоиш кардан ба рақамҳои дар экран навишта шуда занг занед. барои боварӣ рақамҳои устодам мегзорем дар экран.